ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо. хуш омадед ба видеои имрӯза. хостум барои шумо имрӯз камакак новинкаҳои паплина нишон диҳам. бисёр мепурсанд духтарако. ва бинед, инаи гулои нави паплини дубайскияй сангҳои дизайнерски задагиайша 180 сомонӣ ин нархаш, агар хато накунам. беҳад сангчиҳошонам хушрӯ, чунам гули хушрӯан. марҳамат, агар дар кор бошад метавонед биёед корвон тарафи пажарка 012 якум ряд. И ряди ами оптовияй. Ма дар видеои пешина рядам нишон дода будам. иҷада ҳаст бо анами хел 170 сомона дизайнерскиё. И гули комбахтияй. Санги одиша агар гирифтанӣ бошед 100 сомонай санги вайш. Санги камош бигем. Аи боша санги дизайнерския 170 160 ҳам хеле ҳисоб мекунанд. баъд дӯстони азиз ин нархҳои донаи касе ки оптн мегира арзон мешаванд оптмош. ана ин намудо ҳастанд. ин итальянски шолкай беҳад хушрӯ се ранг дора. ози дигар рангошам нишон метиҳам. сангчош аҷоиб хушрӯ задагияй. агар хоҳед лайкне дархост кунед. и ҳичи намешавад. материал бисёр материали сифати хубай. нархи ами дизайнерскиш агар гирифтан хоҳед 210 сомонай. и ранги дигараш вайш оранҷевича буд. иш боша розовияй. ҳозир бо як ранги хушрӯви дига дора. у рангшам нишон метиҳам. умеддорам писандтон мегарда. ана марҳамат. инаи бирюзовишай. и рангаш бисёр хушрӯ мерава. ҳозир нағз харидорӣ кардесиян ва бинед чӣ қадр сангчош хушрӯвай. хостум аз наздик нишон диҳам барои шумо. чӣ хеле ки гуфтам дӯстони азиз, агар хутон омада харидорӣ кардан хоҳед дар корвон тарафи пажарка якум ряд 012. ана и паплинои 100 сомона марҳамат нависед. бисёрам хушрӯванд. ана и 110 сомона. и медонед дубайскиш буд. ҳозир ин нусхаи доингиш омадай. хулас беҳад паплини хушрӯвай шанел. ҳами рангаш саб сафед нестай. камакак серии берангакай. иҷада боша намхе гулои нав. озир ма як видео дига кардагӣ ҳастум. шояд ки пага броя боз ҳам гулои новинкае вайда. ина бинед ино дизайнерскиё 170 сомонӣ нархи донааш. касе ки оптум мегира бо арзон мешава. оптум аз 10 дона боло оптум ҳисоб мешава. бисёр вақт мепурсам. хулас ҳамхе дӯстони азиз. ана ино лёнан. беҳад сифаташ нағз буда ира. нархи вай видеода ма хато кардам. лён нагуфтам, дига чӣ гуфтам, паплин гуфтам. нархи вай лён санги вайш 150 сомонай. ҳамун санге ки нишон додам. иҷада боша инамхе дубайскиё омадагиай. дубайскиё 150 сум, 140 сум, 170 сум ҳамхе нархо доранд. и вобаста аз сангошон нархошон мисол фарқ мекуна. иҷа ҳам дубайски паплинай ва ҳам дубайски шолк. марҳамат кадом намудаш ки дар кора нависед. аз 140 сомон сар мешава нархи дубайски то анами агар дизайнерскиёш боша мисол шолки қиматиш боша то 200 сомона. набинед беҳад гулои хушрӯ. ҳозир бисёртар харидорӣ кардесиян. анами намуд гулора. сифатҳои ҳамин дубайскиё ба ман шахсан хеле писанд омад. барое ки ҳангоме ки мешувед ҳичи намешава. аз чанд намудаш ма гирифта будан мисол шахсои наздик бисёр ҳам ваян чихе меган даволниян ба ваё маҳқулай ки сифаташ хубай. ина бинед аз 140 сомон сар мешад то 200 сомон агар дизайнерски боша. ана ин намудаш ҳастай. иам дубайскияй. бинед чихе хушрӯ сангча оро додагиян. марҳамат. касе ки анамхе ярки ранга хоҳа, амхе ранги рӯшана метавонед аз анамин намуд зард харидорӣ кунед. сангошон аҷоиб хушрӯзадагия бинед.
нархое ки ман гуфта истодам дӯстони азиз, нархи 3 метрша дар назар дорум. ана ин намудо ҳаста 150 сомонӣ. бисёр ҳам сангчои хушрӯ доранд ва ҳам сифати хуб доранд. Ино дубайскиян ва баъзан менависанд ки дар тобистон барои мо ҳам хел паплинои мисол сафедча нишон диҳед. баъзеҳо дӯст медоранд ранги сафеда. имрӯз ман ҳам хел имкон гирифтам ки бисёртар агар шава ба навор гирифта нишон диҳем паплинои рӯшана. ишам ҳам хел нархаш 150 сомон, 160 сомон агар санги дизайнерский бошад. дар иҷа бошад дӯстони азиз, анам хел вай астай. Паплини лавдоманӣ ҳастай. нархи паплини лавдоманӣ сар мешавад аз 120 сомон то 160 сомона. се ранг дора, намедонам ранги сиёшама ба навор гирифтагӣ ҳастм нестм. озӣ мебинем дар иҷа боша озӣ ду ранг шай. набинед чақадар хушрӯай наиш оранҷевияй. заминаш хел медонед серичая ия. сери кама как савсча метия ҳам хелиай. иш поён шай. озӣ агар дар витрина боша ба навор гирифтагӣ ҳастм мебинед. ана ин намуд дубайскиё дӯстони азиз. доинго хато кардам. анамин намуд доинго се ранг дора, се гил дора. анамин намуд дизайнерский сангчо задагиян. марҳамат агар харидорӣ кардан хоҳед 160 сомонӣ. аз наздик хушрӯ метова. ина ҳангоме ки кирта мекунед намегӣ ки мисол паплинай. гулош аҷоиб, материалаш бисёр ҳам вай метова. як комбахт бар ин метова. ягон материали дига метова. намегӣ ки паплини оддияй. марҳамат сангчоошам бисёр хушрӯ задагиян. 160 сомон санги дизайнерскиш. ин агар хоҳед дархост кунед, доставка дорем. анамин рақамое ки ман дар комментария закрепит мекунам ватсапай нависед. мо тавассути почта ба русия албатта ки равон мекунем. аз 3 ҳафта то 1 моҳа бо рафта мераса. иҷа боша ина ин вая 150 сомон дубайский сангчадор. инчунин анамихе ҳастай. и медонед шолкай дизайнерский. агар хато накунам нархаш 180 ё 200 ам хелай. набинед нархи анамхе дизайнерский сангчадоро. дӯстони азиз, амин видеода ман ҳамаша қариб вайёра нархҳои дизайнерскиёша гуфта истодам. ҳамино сангчои оддиш арзонай. ҳамина ба назар гиред. ино 190 сомонӣ, 180 сомонӣ. агар ки сангои оддиша гиред, мисол дождикша гирӣ ва 150 шояд 160. паплиное ки ман 170 мегум. сангои дизайнериша донада санги оддиш мумкин ки 100 сомон боша, 110, 120 сомон боша. барои ҳавай ҳамина аҳамият диҳед ҳангоме ки паплин мисол харидорӣ кардан мехоҳед. гумон накунед ки мисол як ҷода ин нарха ё ҷои дигада арзон ёфтед вақте ки санги вай дигар бошад. ана инам хушрӯвай беҳад гулош. ина марҳамат бинед 100 ин намудаш 150 сомон. сифаташ аҷоиб сифати хуб.